роҳи автомобилгарди аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаи Чимтепа Шарора Ҳисор аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо соҳибкороне ки корхонаҳояшон ба истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ машғуланд аз навсозӣ карда мешавад. Дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар, мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои ҳамшафати пойтахт аз ҷумла шаҳри Ҳисор уҳдадор шуда буданд ки ҷиҳати таъмиру азнавсозии роҳҳои алтернативие ки тавассути онҳо нақлиёти зиёди боркаш вориди шаҳри Душанбе мегарданд, тадбирҳои саривақтӣ андешанд. Барои дар амал татбиқ намудани ин дастури роҳбари давлат, асфалтпӯш кардани идомаи роҳи аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаи Чимтепа Шарора Ҳисор аз даромадгоҳи ҷамоати шаҳраки Шарораи шаҳри Ҳисор оғоз гардид. Корҳои таъмирии роҳ масофаи беш аз 8 километрро дар бар гирифта бо паҳноии 8 метр дар кӯтоҳтарин муҳлат асфалтпӯш карда мешавад. ҷиҳати босифат ва дар асоси лоиҳа анҷом додани корҳо, техникаву механизмҳои зарурӣ ва кормандони муассисаи давлатӣ нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр ҷалб карда шуданд. боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббуси бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ дар масофаи 8.5 километр роҳе ки ноҳияи Рӯдакиро бо шаҳри Ҳисор мепайвандад, корҳои мумфаршкунӣ имрӯз оғоз гардид. Ҳисор ки яке аз шаҳрҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти кишоварзию саноатӣ ба ҳисоб меравад, фароҳам овардани шароити мусоид барои бемушкилӣ интиқол додани молу маҳсулот ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар мусоидат мекунад. Роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор зимни оғози навсозии роҳи Чимтепа Шарора Ҳисор дар доираи нақша чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ба тартиб овардани кӯчаву маҳалла ва хонаву дарро аз саҳмгузории сокинон дар ободии маҳал арзёбӣ намуд. ҳама ин кору дастурҳо бо ташаббуси созандаи ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки шабу рӯз моро таъкид бар он мекунад ки барои ободии ватан диёр саъю талош кунем ва ҳар як ваҷаби диёрамонро ватанамонро бояд ки аз ин зеботару хубтару ободтар намоем. сохтани роҳ аз ҷумлаи садақаи ҷория ҳисоб мешавад. касоне ки дар ин кор саҳм мегузоранд, то вақте ки ин роҳ дар истифодаи мардум аст, аз он савоб ҳосил мешавад. татбиқи нақшаҳои ҳукумати мамлакат дар мисоли навсозии роҳҳои аҳамияти маҳаллию ҷумҳуриявӣ дошта метавонад сокинонро аз имкониятҳои замонавии хизматрасонӣ дар самти роҳу нақлиёт баҳравар гардонад. аз ин роҳ баъди навсозии ронандагону мусофирони шаҳрҳои Душанбеву Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ метавонанд истифода кунанд.